Ёра мебинем. Дигар дилам намешавад ки фуршон ту рӯз дигар мехӯрам, фаҳмидӣ? Нигоҳ. Ягон касяк надорад. Бас нашид. Салом алейкум, бачаҳо, я бонда сӯзим салом. Короче, имрӯз напухтан, напухтан, короче, мегирем дар мусор. Қайчи мекунем, мегирем дар мусор. Ҳарчи напухта мегирем дар мусор. Шӯхӣ мекунем бародарон. Мо короче хеле мечинем, ҳам хишаша. Хир монда гӯш помидори гӯштӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд раби? Ҳама амира короче ягон касият надорад. Фақат бояд мо ҷора холӣ кунем. Мебарем. Ёра дидем, намеода фир метем. Пур шудаги. Қайчи мекунем. Дидем? Ҳама намеора бояд мо ҷора холӣ кунем. Парник дидем рӯзе овардан. Якум рӯз камера кардем, дар паси видео нишон метам. Ҷои дигар тараф шуда кор кардем, имрӯз дар дарҷааш кор кардем. Короче, кор намеяд. Парника бояд мо зиёда намедонам, 2-3 гектар дигар монда, бояд ҳама инро бичинем на аруба. Ҳар арубайда хеле бакор калон мондаги, ҳамаро пур мекунем. Дарун ира нишон медиҳем. Ина дидем? Ягон касият надорад, фақат ҳамон хомӯша ҷудо мекунам. Мо амира короче як нам қадар қитилоқша 3 фунт ай ҷои ҳам кор мекунем, ай онҷа мехӯрем, айҷа бесплатно. Якум зуме ҷугай-ҷугай мехӯрдем, баъд гуфтанд ки ҷугай-ҷугай нахӯрем, бигем ғушо нахӯрем, бор кунем, бигирем, барем, бас сери бихӯрем, фаҳмидем? Инам хеле бачаҳо парнига тура нишон, як гирду анара нишон дидем. Месси, салют бугу. Алейкум бародаро, биёед Англия. Сироҷ. Hello. Инҷа бачаҳо тоҷик, ай Помир, ай Бадахшон, Хатлон, ай тамоми ҷои Тоҷикистон бачаҳои тоҷик ҳастанд бародарон азиз. Ҳаракат кунем, биёем, хуб. Инҷа чёткай бада. Фаҳмидед? Имрӯз парник овардан мо, парникда ҳами стекловата, короче, нигоҳ кунем. Чӣ хел ҳила мекунам паато. Стекловата помидора шинондагия, да стекловат дета шинондагия. Наи чиёи овшай диден? Наёда овай. Дата байта овр омадагия. Диден? Турбаи овай. Я стекловат дурозда. Ина якта. Дета давлав шинондагия, дета дайлав. Инаи давоше овардан, ёра короче бридем. Иҷа калон ай дидем. Ай пикхаус овардамон да иҷа. Бридем, бридем, ина чанд қағавсай. Машобара. Ай. Бридем омем ҳамиҷа. Дар стекловат, короче, мешинонанд, ҳосилои соз мегиранд. Ирави ғавси раби чанд қағавсай нигоҳ кун. Дидин? Ҳамун кадоме ки деҳқонай, кадоме ки деҳқона, мақсад ҳилаша ёд бигирада. Нами як капл мечка, ина дар нами. Нигоҳ, дидин? Стекловата. Танаш пур реша, ина решоша дидин? Инамида дигар чобуқш намекуна, мақсад кадоме помидор мекуна, дирда дигар чобуқ намекуна. И ҳам мақсад мулоимай, ҳам гармай, помидора сразу ана афзоиш мета, соз чӣ метада, ҳосили соз мета мақсад. Айҷа ба пикхауси мора ҳам ҷое ки мо кор мекунем, помидор равон мекунанд. Унҷа мо упаковка мекунем, кило мекашем, упаковка мекунем, надидем. Короче, иҷа камера кам мекунем, камера мекушем. Видеои нави моро интизор бошед бародарон. Тафтему падараш бо нигоҳ мекунад он вақт. Ҷураи ту бо нигоҳ мекунад. Дидӣ ӯро? Quite, Einstein. Oops, suddenly footy so British. Which reminds me, smart meters could help Britain create a future where we're less reliant on